ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подписатсияро аятон наброред ва зарбулачаи зери подписатсияро дар реҷаи пахш кунед. Хонаи навбатӣ духонага, даҳум ошёна, 49 квадрат, 385 000 сомон ё ин ки 35 000 доллар мебошад. мегузарем якум ҳуҷра, ванна, туалет. дом новостройка мебошад. ин ошхона, кухни, ошхона 3x4 мебошад. спальни, ин ҳуҷра 7x4 мебошад. меҳмонхона, ин ҳуҷра 4x6 мебошад. суроғаи хона, пушти инфексиони больница, Зарафшон. хона ягон проблема надора. свет, об, отоплениям ҳаст. лифтам дора, лифтшам 100% кор мекунад. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед, бо савдо мешавад. ина дӯстони азиз, двори ҳамин хона. дар наздикии ҳамин дом поликлиникаи 14, мактаб, садиб, ҳама чӣ ҳаст. ин доми ҳамин хона мебошад. як бори дига хотиррасон мекунем. духонага, 49 квадрат, даҳум ошёна, ягон проблема надора. свет, об, отопление ҳамаш ҳаст. лифтам 100% кор мекунад. чипкатияй нархаш 385 000 сомон ё ин ки 35 000 доллар бо арзон мешавад. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 97 14 55 15 занг занед.